салом алейкум ғарибачое ки дар Россия қарор дорен ва картаҳотон маҳкам шидесай подозрение дорем ки дар реестр шумо ғалтидагин ё ки не, метавонем ки ҳамин чиза чез госуслуга проверка кунед худтон. ҳозир ман видеоша мемонам, дар давоми ҳамин видео тамошо кунед ва проверка кунед. Саломат бошед. Госуслуга ки дар омадем, ҳаминҷа роҳ будастай. ҳавои ҳаминҷа қием. ҳаминҷа менависем реестр контролируемых лиц. вақте ки ҳамин чиза нависем, инҷа пайдо мешавад проверить иностранца в реестре. ҳаминҷада дохил мешем ва тугмаи начата пахш мекунем. инҷада рӯз, моҳ, соли таваллуда пахш мекунем. ва инҷада серия, номер, рӯз, моҳ, соле ки аму паспортона мисол гирифтед, паспорти читона, загрантона, ҳавоя менависед и продолжить мекунед. агар ки шумо дар реестр ғалтида бошед, ҳаминҷада мегӯяд ки шумо дар реестр ҳастед. агар ки набошед, отсутствует мегӯяд. вақте ки шумо проверка кардед, нишон дод ки шумо дар реестр ғалтидагӣ ҳастед, ҳаминҷада ҳастай бо тугмаи записаться на приём в МВД. метавонед ки записаться кунед барои қабул кардан дар МВД ва равен ай пеш масъалаи дар реестр ғалтиданатонро бинеду ҳамин масъалаатонро ҳал кунед, то ин ки шуморо депорт накунанд.